дар бораи ана ҳамин барои шумо видео мекунам. марҳамат видеоро то охир тамошо кунед. хуб 33 шифр рафтагай, 15 тахта рафтагай, 14 рейка рафтагай, 26 метр турба рафтагай, 500 дона хиштам смен блок рафтагай ва 10 қопча смен рафтагай. яъне ки баҳор тоистон тирамо кардагай. то 12 чорвора метуни нигоҳубин кунӣ. янамҷа сар мешава як дона чорво даҳӣ, дуюмш даҳӣ, ҳамхел қатор мерава. 13 та столбикай, байни ҳар якташ 1 метр ҷой. аз ҳам берун хӯроки ҳамун чорвора аз ҳаминҷа мисалан кунҷора метӣ. қафои буқара дидестен қариб 2 метр ҷои холият. умуман чӣ намуд расходе кишидагиай ҳамаша ма як ба як шумо нишон метавонам гап мезанам. бародарони азиз, касе ки хоҳиши бор равон кардан ба Тоҷикистон дорад аз шаҳри Санкт-Петербург ва Ленинградский област, ҳамин рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, ба ҳамин рақамҳо занг занед. борҳои шуморо ва соҳ ва саломат ба хости худованд ба ватан, ба Тоҷикистон, ба шаҳри Душанбе ва шаҳри Хурмотепа бурда мерасонад. ҳар як сари моҳ як маротиба фурра меравад. агар масалан шумо мошин надоред ки ба аскари онҳо бурда боротонро супоред, онҳо омада аз ҷои зисти шумо борҳои шуморо гирифта ба фурра бор мекунанд ва ба Тоҷикистон равон мекунанд. сари ҳар як килограмм бор 60 рубл меистад. марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. боз як бор дига мегӯям ки аз шаҳри Санкт-Петербург ва Ленинградский област ба шаҳри Душанбе ва шаҳри Хурмотепа. салому алайкум ба ҳамаи тамошобинони YouTube, ба ҳамаи подписчикони канали Аҷоиб ТВ. хоб бародаро, як чанд вақт пештар дар бораи парвариши чорво, яъне ки буқапарварӣ ма як видеоролик карда будам. касе ки надида боша, ма дар поёни ҳамин видео мемонам. ана ку имрӯз дар бораи ҷои зисти чорво, дар бораи ана ҳамин барои шумо видео мекунам. марҳамат видеоро то охир тамошо кунед. мо дар назди анамхел ҷой қарор дорем. боз ма шумо ҳар як ча гап мезанам ки мисол чӣ намуд охур кардагай, дар куҷо буқара мисол мебандӣ, чанд сомонӣ дар ҳамин расход кардагай, мисол чанд тахта рафтагай, чанд та шифи рафтагай ёки чанд та смен блок, умуман чӣ намуд расходе кишидагай ҳамаша ма як ба як шумо нишон метавонам гап мезанам. масалан касе ки мехоҳад ки ҳамин бизнеса ояндада пеш бара, метавонад ки ҳамин видеои моро тамошо карда ай ҳамин ҳисоб метавонад ки ҳамин кора сар кунад. хоб ина бародаро, ина охур шади дестен. асосан оғила барои фасли се фасл, яъне ки баҳор тоистон тирамо кардагай, зимистон хай камтар хунад. агар барф набора ҳамин дами момент моҳи декабрда то рӯзона то 14-15 дараҷара гармай ягон боки надора. қадар хунуки бад нест барои мола парвариш кардан. ина столбикое ки дидестен, ина турбо ҳар якташ через 1 метр мондагай, 13 та столбикай, 13 та столбикай, байни ҳар якташ 1 метр ҷой. яъне ки метонид то 12 чорвора дар ҳаминҷа банди. то 12 чорвора метонӣ нигоҳубин кунӣ. хоб аку дар бораи расходаш гап мезанем. шифре ки дидестен 33 дона шифи рафтагай. ози ма як бор айдрун мегирам. 33 дона шифи рафтагай. чанд дона тахта рафтагай? 15 дона тахтаи 50 рафтагай ва 14 дона ина рейкаи падшифр рафтагай, 500 дона смен блок рафтагай, нахе смен блок 500 дона. хоб 10 қопча смен рафтагай ва боз инаи турбое ки дидестен стойка 13 дона ай ҳамин рафтагай. ҳар як метри, ҳар як донаи турба 2 метриай, яъне ки 26 метр
турба рафтагия баъд наи охура заливатай и тарафуш хай смен блока и тарафуш заливатай ҳамин ҳисоб смен бисёртар рафтагия 10 қопча смен дар ҳамин проект полни расход шудагия. ҳамин проекте ки дидестен баруш панҷаи обши айнами охуре ки дидестен ҳамин саршавии охур то охири ӯ девола то охири амира баруш панҷай дарозиш 12 метр ҳар як метрда навбал як стойка яъне ки барои як дона чорвора дар ҳамин бастан масалан айнамҷа сар мешавад айнамҷа сар мешавад як дона чорвор даҳӣ дуюмуш даҳӣ ҳамхел қатор меравад то 12 чорвора метавонӣ дар ҳамин хел ҷо парвариш кунӣ. хай бисёри минтақаҳои тоҷикистон масалан тарафҳои ҷануб ҳамаш ӯ қадар хунуке нест то 3 фасли сола масалан баҳор тобистон тирамоҳ ӯ қадар хунуке нест масалан ҳозир моҳи декабрай то 15-16 дараҷара ҳамин рӯзо гармай то барф назана метавонӣ ҳамхел бизнеса пеш барӣ. байна инҷое ки дидестен инҷое ки дидестен инҷа ҳозир бояд инҷа дар шава аммо чӣ намуд расходе ки мо сменблок расход мешавад масалан 500 сменблок мо ҳаминҷарам ба ҳисоб гирифтагӣ инҷа дар мешавад и тарафуш маҳкам фақат пешуш ҳуй мешавад барои аз берун инҷара масалан даруни оғил намедрою аз ҳамин берун хӯроки ҳамн чорвора аз ҳаминҷа мисалан кунҷора метӣ юнушха метӣ чӣ намуд хӯрок метӣ ҳамин берун метӣ дар ҳамн ҷои бастагиш хӯрдан мегирад шарт нест ки мисол ҳамин дуруни ҳамин будрою. хоб ина бародаро тамошо кунед барои чӣ мо гуфтем ки инҷа 5 метрай ӯ қадар мисол барои чорво ӯ қадар ҷои калон дар кун нест аммо барои чира 5 метр кардаган ҳозир чиқадар ки заминша дидестен хоки холиай ҳозир ин стяжка мешавад ҳозир камтара ҳисоб гир стяжка мешавад ина қафои буқара дидестен қариб 2 метр ҷои холиай вақте стяжка мешавад инҷа камтар ҷои пастӣ мешавад вақте ҳамо пешоб мекунад ҳамин чорво ин тарафқати поён меравад ҳамин оғил ҳамун таи пои чорво қоқ места тару лою чӣ намешавад инҷа камтар як ҷӯйборча мешавад ҳамун пешобе ки ҳамун чорво мекунад ин тарафқати меравад барои чӣ ин тарафа кушод кардагиан мисол барои ҳамин тоза кардани таги пои чорво ҳамин қадар ҷо мондагиан масалан ту дар ягон чорво халал намерасонад омада тоза мекунӣ таи пои амира тоза мекунӣ ва чӣ хеле ки гуфтем ба ин тар ҷое ки мисалан чорво пешоб мекунад ин тараф вақте ки стяжка шид аммо пешобуш меравад. хуб бародаро ина бинен дар ҳамон проекте ки нав шумо дар видео карда нишон додем чӣ чизо расход шидагиай. хуб ина чизое ки мисол бисёр расход шудагиай якум мехшама ба ҳисоб нагирифтам хай мехш рафта боша қадар дар 33 шифр рафта боша 2 километр рафтагиай. хуб 33 шифр рафтагиай 1551 сомонӣ 15 тахта рафтагиай 1382 сомонӣ 14 рейка рафтагиай 266 сомонӣ 26 метр турба рафтагиай 780 сомонӣ 500 дона хиштам смен блок рафтагиай карочи 1500 сомонӣ 10 қопча смен рафтагиай 370 сомонӣ обши итогуш ина 5849 сомонӣ да ҳамо чиз буд шидагиай. хуб ин хел тамошобинони азиз агар ҳамин намуд видеоҳо барои шумо маъқул боша ҳатман фикртона дар комментария бинависен лайка бичкунед видеоро дар ҳама ҷо падариса кунед мо оянда
фикри шуморо дида ба назар мегирем ва оянда ҳам хел видеоҳоро бо бисёр мекунем. хайр боқӣ дар паноҳи худо то видеои оянда.